ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали мо. иншоалло ҳамату хубе, тенҷе, саломатиту хубай. бародаро, дар навори имрӯза 13 хонаҳои фурӯшиянд ки аз бухтар, аз шаҳру ноҳияи бухтаранд. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. дар видео ҳамон лайка биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед ва ждат кунед. ҳар рӯз иншоалло беҳтарин наворҳо дар ин канали мо мешаванд. худо нигаҳбонтон бошад бародарои азизи ман. курси имрӯза дар рӯи экран. ҳатман видеоро то охир тамошо кунед. худо нигаҳбонтон бародаро. Якум хонаи фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар 4 сотиқ замин буда, дорои 3 ҳуҷра бародаро ва як веранти калонай 10 метр ва як навести таъмири миёна дорад. Як ҳуҷраш тайёр мебошад. ду тайгаш нимкола аст. 4 сотиқ заминай бародаро, нархша 120 000 сомонӣ мегаҳад. ин хона қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа, Бухтар, наздики бозори Ҳоҷи Шариф. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат бародаро. дуюм хонаи фурӯшӣ. хонат қарор дорад дар райони Вахш. 5 сотиқ заминай, 4 дар хонаҳай. ина бародаро фундами гирдиш рехтагиай, боғ ҳам дорад. хона ремонтош нормалияд. нархша 140 000 сомонӣ мега. ина бародаро хутон бинад ремонтоша. ремонти хуба, ягон камбудӣ надорад. фақат медрои клита мегири, медрои зиндагӣ мекунӣ. ҳуҷҷат ҳам дорад, ягон камбудӣ надорад. ов свет пастайни ҳаст. нархша 140 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. сеюм хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи Вахш. 11 сотиқ замина, 4 дар хонаҳай бародаро. банярам дорад, кухни ҳастак, алоқхонарам ҳастак, кансанерам дорад, об светш доимӣ ҳаст. ин аз замина бародаро бинед, боғам ҳаст. нархша 130 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумоай, марҳамат, занг занед. бештар маълумотро ҳамин соҳиби хона худаш мерасонад. ина бародаро ҳамаи чӣ ҳастак, боғ, гирдиш семинблоқати чиндагиай. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. чорум хонаи фурӯшӣ. ҳавлӣ қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғонтепа. 2 сотиқ замина, 3 дар хонаҳай бародаро. бо ивазам карда мешавад. ба 3 ҳуҷрага ё 4 ҳуҷрага иваз карда мешавад. ҳавлӣ аз 3 ҳуҷра, як ошхона, ҳаммом, хоҷатхона иборат мебошад. ҳавлӣ дорои об, кондитсионер ва барқи доимӣ таъмин мебошад. ҳавлӣ дар назди лицои туркӣ, лабби дарё, пушти мактаби 7 ҷойгир мебошад. марҳамат, касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо. нархша 220 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. марҳамат, занг занед бародаро. панҷум хонаи фурӯшӣ. ҳавлӣ қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғонтепа, наздики бозори Ҳоҷи Шариф. 2.5 сотиқ заминай бародаро, 3 дар хонаҳай. об свет доимӣ ҳаст. кондитсионерам дорад. ҳамаи чӣ. ина бародаро бештар маълумот ина дар рӯи экрани шумо навистагиай. хутон бихонед. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумоай. 370 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. таъмири хонаҳо замонавиай. евроремонт, пашти евроремонтай бародаро. ина бародар хутон бинед. нархша 370 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. об свет гуфтем доимӣ ҳаст. ҳуҷҷат ҳам дорад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумоай, занг занед. бо савдо карда мешавад бародаро. хона. шашум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғонтепа, маҳаллаи Сарчашма. ҳавлии фурӯшӣ дар 5 сотиқ замин сохта шуда, дорои 6 ҳуҷра ва алоқхона, ҳаммом, туалет мебошад. бо об свет таъмир мебошад. аз сабаби зарур ба фурӯш мондагӣ мега. зарурем ки фурӯш дар мондагишем, бу ба ягон хонаи 2 хонага ё 3 хонага ивазам мешавад. алишам карда мешавад. мега об светш доимӣ ҳастак. ҳуҷҷат ҳам дорад. нархаш
357,000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бештар маълумотро соҳиби хона худаш мерасонад. ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри бохтар, Қурғантепа, пеши бозори Ҳоҷи Шариф. бародаро 5 та хона ҳай, 2 сотиқ заминай, 1 та подвал дора, навес дора, аловхона, туалет, бания, ин чизорам дорад, бильярд ҳам дорад. бародаро нархша 450,000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои бародаро ин хитом бинед, бо савдо карда мешавад. марҳамат занг занед, бештар маълумотро соҳиби хона худаш мерасонад. об свет доимӣ ҳаст. бародаро ҳуҷҷат ҳам дорад. ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри бохтар, Қурғантепа, маҳаллаи Ҳоҷи Шариф, аренти пеши бозори Ҳоҷи Шариф даҳай. 5 сотиқ заминай бародаро, 5 дар хона ҳай, туалет, бания дора, кухни дора, об светаш доимӣ ҳастак, качаи овам доштааст, ҳуҷҷат ҳам дорад. нархша 780,000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумоа, ина бародаро бо навистагии ҳамҷа худаш хитом бихонед, бештар маълумотро ба рақамҳои болои экран буда занг занед, худаш бо мефаҳмонад, ҳамаи чиза мегату. уна бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумоа, марҳамат занг занед, бештар маълумотро соҳиби хона худаш мерасонад. нуҳум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри бохтар, Қурғантепа, ноҳияи Кушониён, деҳаи Хӯросон. 8 сотиқ заминай бародаро, 8 дар хона ҳай, ки хона нав ремонт кардаисанд, уқа буд чидагӣ нест. об светаш доимӣ ҳаст, документ дорад, туалет, бания дорад, дигар чизои ами хонаро ҳама чиза ина дурунаш ремонт кардагиай. нархша 630,000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумо, ина дар рӯи экранани ҳамаи чизаш навистагиай. хитом бихонед бародаро, харидор бошед, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, дигар маълумотро ҳам худаш соҳиби хона мерасонад. даҳум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри бохтар, Қурғантепа, маҳаллаи Ваҳдат 1, Каментир. 3 сотиқ заминай, 4 дар хона ҳай, ҳавлии фурӯшӣ дар 3 сотиқ замин сохта шуда, дорои 3 ҳуҷра, кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона, об, свет, пасоби об рав мебошад. мактаб дар наздикиша мега. аз сабаби зарурият маблағ ба фурӯш мондем хонара. марҳамат одамо бинед. ина бародаро худаш мега, марҳамат бинед, қайси сум дар коша фурӯхтанӣ шавад. нархша 350,000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат занг занед бародаро. ёздаҳум хонаи фурӯшӣ. ҳавлӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар, Қурғантепа, маҳаллаи Ғайрат. 4 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳай, ҳавлии фурӯшӣ дар 4 сотиқ замин сохта шуда, дорои 3 ҳуҷра ва 1 калидор. хонаш 8/2, тамом навес, об, барқ мебошад. агар дар шаҳри бохтар, яъне собиқ Қурғантепа 2 ё 3 ҳуҷрага бошад, варианти иваз кардаам ҳаст. ина дар шаҳри бохтар ҳам бошад, мега иваз ҳам мешавад. касоне ки харидори иваз кардан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумои занг занед, хитон маслиҳат кунед бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. дувоздаҳум хонаи фурӯшӣ. ҳавлӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар, Қурғантепа, маҳаллаи Ламанос. 2 сотиқ заминай бародаро, 2 дар хона ҳай, об светаш ҳаст, канализатсия дорад. 2 хона, кухни, бания, туалет иборат аст. кухни, бания, туалет ҳам ҳаст, ҳуҷҷат ҳам дорад, бо нархшам арзонам ҳаст бародаро. 160,000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. нормални ремонт кардагиян, на бади бадай, на фасони фасон. нормалиян ки медрои зиндагӣ мекунӣ.
ва тамом. Медрӯй фақат роҳат мекунӣ. Нархша 160 000 сомонӣ мегӯяд ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародару рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бештар маълумотро соҳиби хона худаш мерасонад. 13-ум хонаи фурӯшӣ. хона нав ремонт кардагии бародаро ба семинблокатӣ. ҷойи хубай барои зиндагӣ. Шумо 20 дарахти мевадиҳандарам доштааст бародаро. 7 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳай. об светш мега доимӣ ҳаста, бания туалетам дорад. Бо ивазам мешидааст ба сехонага дар шаҳри Бухтар дар биноҳои баландошиёна ивазам карда мешавад. Нархша 220 000 сомонӣ мегӯяд, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародару рақамҳо дар рӯи экрани шумо ё иваз кардан мехоҳед, марҳамат ба рақамҳои болои экран буда муроҷиат кунед. бо ирани ё алиш ё форатон алиш кунед, форатон бихаред.